ассалому алайкум бардруи азиз, ҳама каса созен тинҷаин саломатиётон хубай, вақтотон хушай. Шумо қарор доред дар канали Саудот ТЖ. Номи ман Саудот ТЖ, фамилиям Башиачкидор. бардруи азиз, имрӯз 19 августи соли 2024 1000 рубли русӣ баробар ба 118 сомонӣ. дар имрӯза видеотуни азиз як мошини Chevrolet Lacetti аст дар Тоҷикистон. мега ё мефурӯшамаш ё алиш мекунам ба мошин дар Россия. ду акада хона дар кораи то чансмира дар кораи дар ҳами видео гап мезанам. хонаҳои заминӣ аст дар ноҳияи Восе, шаҳри Ваҳдат, шаҳри Душанбе. квартираҳои арзон аст дар ноҳияи Файзобод, шаҳри Бохтар, Қурғани Пешина ва дигар ҷоҳо. қизиқи видео ҳамие ки дукомната квартира 160 000 сомонӣ мега. дукомната квартира 160 000 сомонӣ. бадруи ғарим шумо метавонед ки дукомната квартирара 1 333 000 рублда бихарен. барои пешравии мо лайк биҷиқен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. мерем акустуста. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ана бобиҷон, Ила бай. мошиноро дидед? ها دیدم. ширкати Бахтиёру Баҳромҷон дар Россия. дар анамин борҳое ки Тоҷикистон меоянд, ها бозори Садовод ва Люблино ҷамъ мешаванд. борҳое ки бо дар гирду атроф аст, ҳама ройгон ҷамъоварӣ мешаванд. ҳамин борҳоро барои Тоҷикистон овардан ку аз рӯи вазн бо инсоф нархгузорӣ карда мешавад. بچه. ана вақте ки борҳо омад ба Тоҷикистон ки даромад, аз ҳамин хуҷанди бостонӣ сар карда тақсимот сар мешавад, ба Душанбе шаҳр дар омада дигар ҷоҳо ноҳияҳои гирду атроф ба умум ноҳия умуман тамоми шаҳру ноҳияҳои Тоҷикистон борҳо тақсим мешавад. бобиҷон, аз ҳама асосаш кафолат дорад. نه گرانتیا. бале, هی نویر حکای باباش شما فهمیدید. این رقمای تلفن در همین زیر ویدیو نوشتگی بدهید. شما هم زنگ بزنید، در خانه‌تان چای تلخ خورده استراحت کنین، بار خودش میومده. ана ки бардруи азиз, мо навора сар мекунем, бо диққат гӯш кунен. чихеле ки аввали видеода гуфтам як мошин аст, мақсад ҳамфурӯшӣ ё мисол алиш мекунад ба мошин дар Россия. ҳамуро бардруи азиз гап мезанам, бо диққат гӯш кунен. мошин дабошен, музикаи мошинтона пас кунен. дӯстони азиз, Chevrolet Lacetti соли баромадаш 2007, сӯзишвориш бензин ва гази евро 4 кор мекунад. мотораш 1.616 будай, баллонош 100%, хадавоишам 100%. ҳуҷҷатҳои солона утилизатсия кардагӣ. суроға шаҳри Бохтар, яъне ки Қирғандай, ана пеши бозори Ҳоҷи Шариф да. нархи мошина бардруи азиз 43 000 сомон мега савдо мешава, яъне ки бо арзон мекунад 43 000 сомон ва соҳиб мошин гуфтагия ки ягон мошин дар Россия боша алишам мекунам. Hyundai Solaris ё Volkswagen Polo боша дар Россия алиш мекунам. ин канале ки дидесем бардруи азиз сохта шудага барои хонаҳои арзон, квартираҳои арзон барои он подписатсия кунен. бардруи азиз, квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Файзобод, даруни районашда. квартира дар ноҳияи Файзобод, даруни районашда, кӯчаи Сино. доми 6 этажа дӯстони азиз, духонага квартира дар 3 этаж қарор дорад, 51 метри квадратияй. ремонташ коробкаай, монтажи свеч кардагӣ, шкатурш кардагиай, дар трезои главниш часпондагӣ, ову свеч ҳастай дӯстони азиз, ҳуҷҷатҳои ҳами квартира 100% будай. бардруи азиз, залул мондагиан, ҳамин сабаб арзон фурӯхтесан, срочни сумшон дар кор будай. нархи квартира 160 000 сомонӣ. 160 000 сомонӣ ва пули русӣ 1 333 000 рубл мешавад. номерои Тоҷикистон шамаса, номерои Россияшда WhatsApp дора. занг бизанен, арзон мекунад. бардруи азиз, агар шумо замин, хона, квартира, мошин чизе ки барои фурӯш дошта бошед, метавонед ки дар нами рақамҳои десем бардруи азиз дар WhatsApp шурӯъ кунед ва барои харидорора рекламаи зуруш мекунем. салом алейкум барои гарибачаи тоҷик. инан бародар мошин дорад, такси мезанад граница Қазоқистон Челябинск. ана се мошин доранд, муроҷиат кунед, кадомит эмигратсион кард буд шудагӣ, регистратсиятон буд шудагӣ, ҳамда муроҷиат кунед, мебарам мебиёрам. дар раҳ 3 рӯз вақтон меравад. ана гузаштан
گرانی 5 ساعت وقتتون میره رفت آمدن همش این هم برادر مراجعت کنه میبرتونه میبرتونه ساخت سلامت در راه یگان کس غم نمیتیه یا راه ده یگان کس نیست که شما رو مان کنه هیچ کی چی نمیگه میرن میبین تمام ик қамо баромад кардесем аму лайка ҷиқиди охи лайка биза шеринар касе меҳмон боши подписатсия ки видеои наймаш мода мерава бардури азиз ҳами эълона илтимос бо диққат гӯш кунед якадай шаҳри бохтар яъне ки ай қурған шаҳри левакан ноҳияи кушониён хонаи заминӣ дар курайша мактабаш наздик боша мега кӯдакон майда мақсад мактабаш наздик боша мега бо хуб мешава то 80 ё 100 000 сомона хона мехара ҳамун ҷои гуфтагӣ мисол ай шаҳри бохтар шаҳри левакан ё ноҳияи кушониён 80 100 000 сомонда хона мехара касе ки мақсад ҳами нарх да ҳами территория мисол хона дошта бошен ҳами якада срошни занг бизанен як хонаи арзони дигара ба музикаи чакчаки борон гӯш кунед дӯстони азиз касе ки аз шаҳри ваҳдатен бардури азиз гӯш кунед хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри ваҳдат деҳаи истиқлол хонаи дуошонаи дӯстони азиз хеле десен 6 сотиқ замин хонаи дуошонаи фасони хушрӯ кардагӣ 3 дар хона поёндай болош ана плашаткай мега 3 дар хона поёнда болош плашатка будай ремонташ коробкач хелек дар сурат десен овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳои хона 100% кухни баня ҳоҷатхона дора гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ дӯстони азиз нархи хонае ки тамошо кардесен 265 000 сомонӣ хона дар бардури азиз сахт меҳнат кардагиан ай сабабе ки срошни сумшон дар кора барои он бардури азиз арзон фурӯхтесанд нархи хона 265 000 сомонӣ ба пули русӣ чанд қа мешавад дар рӯи экран нависагиам номерои телефонош ҳам мисол ҳастай номерои вологиш номерои тоҷикистоне номерои поёнгиш номерои россияшай занг бизанед маслиҳат кунед касе ки ай ноҳияи ёвон ё шаҳри норакен бо диққат гӯш кунед якадай шаҳри норак ё ноҳияи ёвон хонаи заминӣ ё квартира дар кораи мега ки овсвет ҳуҷҷат дошта боша овсвет ҳуҷҷат дошта боша то 120-140 000 сомона мехара ҳозирашда 40 000 сомон дорад дӯстони азиз мондагиша ҳар моҳ 4-5 000 сомонӣ меспора фаҳмидена бардуи азиз мақсади намо мисол дар рӯи экран нависагиам ана хонаи замин ё квартира дар кораша касе ки бардуи азизам хеле вариант дошта бошен ҳами якада срошни занг бизанед 40 000 сомон дора ана мондагиша ҳар моҳ 4-5 000 сомонӣ меспора бачаёча видео дрозай кор дабоши я 5 минут перекур кайшоти сауду теҷи дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи восе участкаи миралӣ маҳмадалӣ хонаи дуошонаи фасони хушрӯ кардагӣ чӣ хелек дар сурат десен 14 сотиқ заминай ҳамагӣ 7 дар хона дора якум этажаш ремонт кардагӣ дуюм этажаш ремонт надоштаӣ масъалаи овсвеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% ошхона баня ҳоҷатхона дора гирди хона маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ дӯстони азиз срошни бояд ҳами хонара бифурӯша срошни пулаш дар корай нархи хона 310 000 сомонӣ ина дӯстони азиз шумои хеле нархи навора фақат дар ҳами канали сауду теҷе мебинед бешуқи хонаи деэтаҷаи фасони хушрӯ 14 сотиқ замин 7 дар хона нархи хона дӯстони азиз 310 000 сомонӣ занг бизанед дӯстони азиз хонаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе якум кӯчаи каратегинскӣ 4 сотиқ заминай 5 дар хонаи фасони хушрӯ кардагӣ хонаҳо ремонт дорад дӯстони азиз масъалаи обу свеч мега ҳастай ҳуҷҷатҳош 100% будай ошхона баня ҳоҷатхона дора бардури азизи хонае ки дидесен хонара вақти фурӯхтан термекс шифонер пардаҳош қолинош телевизораш меиста гӯш кардесен бардури азиз термекс шифонер
парда, қолинош, телевизораш мисол меистодаи. ҳамаи чизош меиста. Мақсад савдо туғри бигира. Чизе ки дар видео мебинен ҳамаш меиста. Мактаб, садиқ, магазин, балниса, адел наздикаи. Бардуи азиз, нархи хонаи фасони хушрекинаҷхеле ки десен нархи хонара 460,000 сомонӣ мега. Бардуи азиз, хай мисол маълумот чабо дар бар экран нависагем. Номрои телефонаш кор мекунад. Дар ин рақамҳо WhatsApp ҳам дора. Занг бизанен, бо арзон мекуна. бисёри бардурои Россия мисол ай сочи моро тамошо мекунанд. Гуфта буданд ки ягон квартираи арзон ай шаҳри Бохтар бумон, яъне ки ай Қурған. Марҳамат гӯш кунед. Квартираи десен қарор дорад дар шаҳри Бохтар, пешина Қурғонтепа. Духонага квартира дар якум этаж қарор дорад, 30 метри квадратӣ. домои пешина квартира ремонт дошта. ҳисоби квартира маълумот догия ки хонаи фурӯшӣ дуконата дар якум этаж қарор дорад. кӯчаи Ше Зубайдов, шаҳри Бохтар, дар наздикиш маркази тиббӣ, донишгоҳи Нусири Хисрав, бозори Фаровон ҷойгир аст. нархи квартира 250,000 сомонӣ. касе харидор бошем бо таргават мекуна. ханам хеле бачаи чаи бад навори хонаҳои фурӯшии имрӯза аз киҷое ки мисол хонаҳои арзон рӯй кардан я ду бародар дар хона дар кор бад квартираҳои арзон мо рӯй кардан ҳаракат кардем якта ва якта нархошона гуфтем. фикр мекунам ки хеле нархҳои соз буд. бардуи азиз, касе то охири видеоро тамошо карден дар комментария рақами 5 нависен. ман мефаҳмам ки шумо то охири видеоро тамошо карден. ва бардуи азиз, бисёро тамошо мекунен ки лайк, подписатсияро намеҷихен. агар форатон ки мисол ҳами канал хонаҳои арзон, квартираҳои арзон бихарен, ӯ қавақти шуморо намегира. ҳами подписатсияро биҷихен, зангулачаро бологӣ дамонен, ке ки ман видеои нав кардам шумо да мерава. ҳами кора бикунем бардуи азиз, подписатсияро ҷихден, зангулачаро бологӣ дамонен, ке ки ман видеои нав кардам шумо да мерава. ва бардуи азиз, гапи бисёр намезанем то видеоҳои оянда. худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад. дар ки ҷое бошен, ҳамеша сарбаланду хонаобод бошен. хаяка. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео. Ставьте лайки и подпишитесь на канал, чтобы не пропустить о новых видео.